برای بازیگران، برای به مسابقه آماده بودگان، برای آزادانه بازی کردن ما به شما پلی استیشن 4 که از دبی وارد تاجیکستان میگردد توصیه میدهیم. رقم‌های تلفن برای تماس +992 981 00 38 21. баъзан яке аз фардони оилаи худро девона гуфта фикр кардаем. як хел оилаҳое вуҷуд доранд ки оилаи худро дар муқоиса ба онҳо фаришта низ гуфтаем. барои шумо дар ин видео се оилае ки бо хусусиятҳои хеш аз дигар оилаҳо фарқи зиёд доранд омода кардам. барои давоми ин хел видеоҳо тугмачаи дӯстдоштанро зер карда ва ба канали мо обуна шавед. сеюм, оилаи Кулкарнис. оилаи чорнафараи Кулкарнис қадди умумии онҳо ба 8 метр баробар аст. барои китоби рекорд Гиннес дохил шудан муроҷиат мекунанд. ҳамаи фардони оила бо қадҳои дарози худ диққат ҷалб мекунанд. ин оила дар Ҳиндустон зиндагӣ мекунад. дарозии қадди падар ки 52 сол дорад 2 метр 21 сантиметр ва завҷаи 46 солааш 1 метр 91 сантиметр мебошад. қадди духтарони оила бошад 1 метр 97 сантиметр ва 1 метр 93 сантиметрро ташкил мекунад. ин ҷуфт соли 1989 хонадор мешавад ва аз ҳама оилаи қадбаландтарини Ҳиндустон ба ҳисоб меравад. дуввум, оилаи Дугар. Ҷим Боб ва Мишел Дугар соли 1984 оиладор мешаванд. онҳо соҳиби 19 фарзанду 2 набера мебошанд. ин оила амрикоӣ хеле диндор мебошад. онҳо инчунин барномаи воқеии худро доранд. ҳамаи номҳои кӯдакон бо ҳарфи ҷ оғоз мешавад. ҳамчунин сомонае ки дар ҳаққи ҳар як фарди ин оила маълумотҳои кӯтоҳ медиҳад вуҷуд дорад. таъмини молиявии ин оила осон набудагист. онҳо одатан хариду фурӯши оиларо аз фурӯшгоҳи гараж истифода мебаранд ва истифодаи маҳсулоти дуюмро доранд. оилаҳои серфарзанд асосан дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар деҳотҳо зиндагӣ мекунанд. якум, оилаи Ҳедрен. мелани бо модари санъаткор ва пияндараш ба Африқо ба сафаре мераванд. ин сафари хеле ба ин оила таъсир кард ва онҳо хостанд ки дар бораи шерҳо филме ба навор гиранд. аз нафаре ки шерҳоро тарбия мекард барои шинохтани ин ҳайвони даранда тавсия мегиранд. он мард бошад аз ҳама роҳи осон бо онҳо дар як ҷо зиндагӣ кардан аст мегӯяд. баъд аз ин тавсия онҳо қарор мегиранд ки бо шер дар хона зиндагӣ кунанд. мелани бо шер хоб мекунаду ва бо ӯ низ дар ҳавз шино мекунад. инак расидем ба поёни як навори дигар. сарбаланду пирӯз бошед.